салом ҳаводорони Барселона. Барселонае ки ҳама вақт дӯсташ медорем, аммо Барселонае ки метавонад худро шарманда кунад. Агар то охир нашри моро тамошо кунед, хоҳед фаҳмид ки гап сари чӣ меравад. Бародарон, вақтои охир дастгириятон хело кам аст. нигоҳ накарда ба оне ки мо шуморо аз хабарҳои тару тозаи Барса хабардор мекунем. Як лайк ва як комментария наход барои шумо мушкилӣ эҷод кунад. фикр мекунам ки не. Акнун поза ёнбошро гиред ки меравем. ҳам Евро ва ҳам Копа Америка пас аз анҷоми даври яккашниҳоӣ ба танаффуси дурӯза рафтанд то каме истироҳат карда барои рақобатҳои полуфинал омодагии ҷиддӣ бинанд. Ин рақобатҳо барои дастаҳо хело муҳиманд, зеро тақдири рохат ба финал ҳал мешавад. барои боз ҳам ҷолибтар кардани тамошои ин бозиҳо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода кунед. инҷо барои ин рақобатҳо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун пешниҳод мекунанд. ссилкаи бозӣ дар комментария аст. зудтар ба он дароед ва агар регистратсия накарда пас баръакс бурд кардед, зеро метавонед бо истифода аз промокоди барсатиҷӣ дар аввалин пардохт то $100 бонус ба даст оред. чанд рӯз аст ки дар YouTube видеои масхара кардани ду устои ҷопонӣ аз ҷониби бозингарони Барселона Усман Дембеле ва Антуан Гризман давр мезанад. мо дирӯз дар ин бора гуфта будем ва қисса чунин аст. ҳангоми будубоши Барса дар Япония ду устои маҳаллӣ барои таъмири телевизор ба утоқи Дембеле ва Гризман меоянду бечораҳо мавриди мазоқу масхара қарор мегиранд. ин ҳаморо бошад ин ду мардаки боақл дар телефон сабт мекунанд ва ин видео акнун барои ҳама гуфти рӯсо дастуб нашуд. дар бастагӣ ба мавзӯи баромади ин видео Гризман узри худро пеши ҷопониё оварда гуфтааст ки ман ҳама вақт зидди наҷотпарастӣ ҳастам ва агар касеро ранҷонида бошам узр мехоҳам. ман аз дӯстони ҷопонӣ пӯзиш мехоҳам. Дембеле ҳам барои сафед кардани худ гуфтааст ки ман чунин видеоро бо ҷамъи дӯстон мунтазам сабт мекунам, аммо на бо мақсади касеро таҳқир кардан. агар касе ранҷонида бошам узр мепурсам. хулас ин мардако баъди ин номаъқулиро кардан гуфти бачаҳои гузари мо задни ход заданд, аммо агар аз сӯи дигар нигарем ҷавонмардона узр пурсиданд ки барояшон респект. ба назарам чунин мерасад ки ҳамин ҷанҷоли Суперлига дигар хотима намеёбад. ё УЕФА ҳамин се клубро аз футболи аврупоӣ дур мекунад, ё инҳо Суперлигаро аз нав роҳандозӣ мекунанд, зеро дар ин гирӯдор роҳи дигар нест. чунончи маълум таҳти фишори УЕФА қариб ҳамаи клубҳои шомили Суперлига онро тарк карданд, ба ғайр аз ду дастаи испанӣ ва як дастаи итолиёвӣ. инак суди Испания қарори УЕФАро дар мавриди хориҷ кардани ин дастаҳо аз Лигаи Чемпионҳо беасос хонда, онро нақзи ҳуқуқи ин дастаҳо донист. ба гуфти судя, агар УЕФА чунин қарор қабул кунад, пас бояд ба ин се клуб 20% ҷубронӣ молиявӣ кунад. УЕФА дар навбати худ аз вердикти суди Испанӣ розӣ набуда, ҳанӯзам ба гуфте зайзаю зоб хоб дорад ки ин дастаҳоро аз ширкат дар Лигаи Чемпионҳо маҳрум мекунад. Андреа Анели, президенти Ювентус, гуфтааст ки ман дар ин росто мушкилӣ надорам, зеро аллакай иҷозаи ширкат дар Лигаи Чемпионҳоро гирифтам, аммо ба назарам ин кашокаш имрӯз ба охир намерасад. гуфтам ки ё Суперлига баргузор мешавад, ё ин се даста аз мусобиқоти аврупоӣ маҳрум мешаванд. шоҳ боз ба тахт нишаст. Лионел Месси дигарбора рейтинги довталабони туби тиллоиро садрнишин шуд. пурсишҳои ахир аз ин гувоҳанд ки бозингари аргентинӣ яке аз довталабони асосӣ ба ин туб хоҳад буд. акнун Нголо Канте, ки баъди ғолибияти Челси дар Лигаи Чемпионҳо ба садри ҷадвал баромада буд, ба ҷои сеюм рафт. рости ман аслан нафаҳмидам ки чаро ӯ дар ин рӯйхат ҷо гирифт. хайр майлаш, ахиран ин тубро аз хонаи мо намегиранд ку. ҷои ӯро бошад дар ин рӯйхат форварди Бавария Левандовски гирифт. мақомҳои чоруму панҷумро Лукаку ва Мбаппе ишғол намуданд. Роналдо инҷо дар ҳафтум ҷо қарор дорад. воқеан расидем ба он рӯзе ки Роналдо дар рӯйхати сегона ҷо нагирад. мегӯям ки дунё дигар шудааст, шумо бовар намекунед. акнун хабари ваъдагӣ дар бораи шармандагии эҳтимолии Барселона. пӯшиданест ки Барселона барои тамдиди шартномаи Месси пул мекобад. Лапорта барои амалӣ кардани ваъдаи худ оид ба нигоҳдошти Месси дар даста ба ҳамаи кор розӣ аст. барои ин қариб нисфи Барса ба фурӯш монда шудааст, аммо хабари дирӯза ҳамаро дар ҳолати шок монд. яке аз калонтарин порносайтҳо ба Барселона ҷиҳати расонидани кӯмак ба миқдори 10 миллион евро барои пардохти шартномаи Месси пешниҳод кардааст. албатта ин сайт, ки дар он навори намоиш дода мешавад, албатта ин пулро барои чашмони зебои Лапорта намедиҳад. сомонаи мазкур пешниҳоди ҳамкорӣ кардааст ва дар чорчӯбаи ҳамкорӣ Барселона ӯҳдадории худро дорад. намояндаи сайт гуфтааст ки мо мехоҳем дар мавсими нав Барселона моро ҳамчун дӯст қабул кунад. албатта ҳанӯз вокуниши Лапорта ва Месси ба ин пешниҳод маълум нест, аммо аллакай ҳазорон нафар аз мухлисони Барса, бахусус мухлисони Мусалмон табор, андешаҳои худро ба он иброз доштанд. гумон намекунем ки Лапорта ё Месси ба он розӣ бошанд
бошанд, аммо агар барои 10 миллион ба чунин кор розӣ шаванд, пас аниқ ҳазорон мухлисонро дар олам аз даст медиҳанд. Кӣ медонад, шояд боз ҳазорон нафари дигарро ёбанд. Аммо боварӣ дорам, ки Барселона дастаи ҷиддӣ ва худро эҳтиром мекардагӣ аст. Гуфти он мардак итай бадам недааку. барои имрӯз тамом. андешаи худро оид ба ин хабарҳо интизорем. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.